салом дӯстони азиз ва обуначаи канали душанбе шоу. Ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. Курси имрӯза дар рӯи экран. Мошинои фурӯшӣ хитона дар номерои дар рӯи экранаи WhatsApp имода равон кунед. Якчанд вақт буд ки бародаро видеои нав наброма буд, аз сабабе ки YouTube иҷозат намедод ки мо видео партоем. Акнун иҷозат медиҳад. Видеои нав ба навро интизор шавед ва подписатсияро фаромӯш накунед. ҳатман дар видео лайк монед. силкаи сарпастиму дар комментария меша уҷарам я на. Мегзарем ба навори имрӯза. Бо диққат то охириша тамошо мекунем, то ки ай нархҳои мошинои фурӯшӣ имрӯз бохабар бошем. Як мошини фурӯшии ВАЗ 21015 ки соли бароришаш 2003 солай. Объем мотораш 1.6 литрай. Коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав. мошин ягон камбудӣ надорад. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархша 9500 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 63000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро дар рӯи экран марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. бародаро дастгири моро фаромӯш намекунем. силкаи сарпарасти мо дар комментария мешавад. як xbet бидрои хитона як регистратсия кунед. тамом. бозӣ ам накунед мешава бародаро. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшии Opel Sedan ки соли бароришаш 1995 солай. объем мотораш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. 2 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. дата электропакет. мошин 4 баллонаш навай бо дискҳои пачка задагиай. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён. нархша 25000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 164000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. лайк мондана фаромӯш намекунем. баъди видеоро тамошо кардан дар комментария фикрҳомона менависем бародаро. сеюм мошини фурӯшии ВАЗ 21015 ки бисёри бародаро дар комментария ҳамин 015 хоҳиш мекарданд. ина бародаро марҳамат. соли бароришаш 2004 солай. объем мотораш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. мотораш инжекторай. сӯзишвориш бензин газай. 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 7 моҳ танировка. 4 баллони нав ходовой кардагиай. мотор ҳама ҷо 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 30000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 197000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Sedan ки соли бароришаш 1997 солай. объем мотораш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. ҳуҷҷат надора бародаро. кондисионер дора. 4 та электропакет. 4 баллони нав задагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 35000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 230000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшии Opel Vectra I ки бисёри бародаро дар комментария Vectra A суроғ мекунанд. ина бародаро марҳамат. соли бароришаш 1992 солай. объем мотораш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. нав ҳуҷҷатш кардагиянд. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав задагиай. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 9000 сомон нархша гуфтесай. дастсрочно фурӯхтан дар кора мегӯяд соҳибаш.
бо рубли ҳозира гардонем 59000 рубли русӣ мешавад. номерошон дар рӯи экран марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба шашум мошини фурӯшии мерседес сечка ки соли барори 6994 абъём мотораш 2 литрай, коробка передачаш механикай, яксола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав, мошин ягон камбудӣ надорад, дизелняй сӯзишвориш соляркай, мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи спитамен, нарша 32 000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 210 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номеро дар рӯи экран марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. бародаро лайк мондана фаромӯш намекунем. баъди видеоро тамошо кардан фикротона ҳатман дар комментария нависем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшии Opel хетчбека ки соли барори 6998 солай, абъём мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, яксола ҳуҷҷат дорад, яксола танировка, кондисионер, 4 та электропакет, 4 баллон бо дискош, пачка задагиай, айучот баровардагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 32 000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 210 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Nexi Daiwo соли барори 6996 солай, абъём мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, яксола ҳуҷҷат дорад, 2 та электропакетай, мошин камтарак 1 ҷош пусидагӣ дорад. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 12500 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 82 000 рубли русӣ мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. нӯҳум мошини фурӯшӣ Opel хетчбек соли барори 6992 солай, абъём мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, 2 моҳи дигар ҳуҷҷатш мондай, 4 баллони нав задагиай, мошин ягон камбудӣ надорад, ҳарчанд солшам кӯҳна бошад, состояниш созай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 14 000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 92 000 рубли русӣ мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21012 соли барори 2004 солай, абъём мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, мотораш инжекторай, ҳуҷҷатош будшидагиай, 4 баллони нав задагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чихеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи фархор. нарша 8000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 52 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номерошон дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба 11 мошини фурӯшии ВАЗ 21014 ки соли бароришиш 2010 солай, абъём мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш танҳо бензинай, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% кадагиай, мошин ягон камбудӣ надорад, страховка без ограничени кадагиай, 1015 боша алишам мешавад, дар Москва боша.
нарша 90,000 рубли русӣ гуфтесай алиш мешавад ба мошине ки дар тоҷикистон бошад. номеро дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худи соҳиби мошин гиред. 12 мошини фурӯшӣ Opel Astra H соли бароришиш 2006 солай. объем моториш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш танҳо бензинай. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кондитсионер 4 электропакет ҳамаша дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархша 160,000 рубли русӣ гуфтесай. номерош дар рӯи экран. занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. хайр бародаро, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад. то видеои оянда. хонободу сарбаланд бошед.